Gözleme тайёр кардани ана ҳамин холаакҳои турка. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ тайёр мекунанд. Ана инҷода мепазанд, дар таги ана хел вай будай, печка будай. Бо хел рӯған мешаканд дар болош. Чӣ хел хушрӯ. Инҷа сливочный масло доштиянд. Сливочный маслоро мешакидиян ҳамхел. Нигоҳ кунед. Баъдан bu sade değil mi bunlar şimdi? Sade mi? Ha, iyo просто сливочный масло gözleme. Бо ҳастай, дарунушда картошка дора, дарунушда сабза дора, мисоли гап. Ана ихе мешакидияну чор қат карда, ай чор тарафаш мешакидиян. Чӣ интересно, а? Қат мекардиян. Хола дар инҷа ҳам хе хамира тунук мекардай, ин тараф мепартофтай, ай унҷа хола мегирифта, инихе тунук мекарда. Не, печкашон аҷоибот, нигоҳ кунед, чӣ хел тунук кардестан. Э, холо пора дароз кардияну тунук кардестан. Ман ҳозир ду дона гирифтам, 40 сомон шид, 18 сомони худмон, 19 сомони худмон шид.